Салом занҳо, духтарои азиз ва бародарону акаҳои азиз. Хайнам хали рафтем, анализоро споридем ки хайна чӣ будааст? Атопический дерматит, стадия чихали, пищевая аллергия гуфтагӣ, баъд аллергияш барои хӯрокҳо, мисол намиҷа нависондагӣ аз ҳама асосӣ бисёраш нависондагӣ ки барои сабзӣ. Чӣ гуфтаниём барои сабзӣ вақти падараш ҳам дар вақти кӯдагишон аллергия доштиянд барои сабзӣ. Ин чӣ мегӯяд меросмондагиам гӯем мешавад. Баъд гуфтанд ки боз дигар чизҳо ба аллергия дорад. Барои тухм худи кӯдак намехӯрад, мисол барои шир. Хай бениҳоят чизҳои бисёр ба аллергия доштааст. Хай аллергенностяш баланд буд аз кӯдакиш. Хай бо ҳамин исбот шуд. Бо як чизи дигар ки поджелудочная железа мугон ҳамонаш нағз кор намекардааст. Хай як бор дарунаш бисёр сахт мешуд. Як бор лечение гирифтем. Ина инҷа буд нависондагиан пангролкати фарлакс хали додем як бор. Хай дарунаш анча беҳтар шуд. Ана рафтем анализора гирифтем, омадем ки мо ба дигар назначение додан. Инҷа наблюдение гастроэнтеролог, УЗИ баъд аз 6 моҳ. Мисол бо ҳамон аллерголог ба наблюдение баистодан дар кор. Хайна бо ҳамин аллергияш инҳош ҳамиқадар нағз набуромадааст. Бо як бор дигар супоридан дар кор. Инҷа ба нависондан доруҳо хафитол ҳамихали. Хай инаш камтар номаш қиинтарай. Хай аптека руба заказ кардем. Аптека руба чизо арзон. На ҳамин доруш. Ин ҳозир мекушоям. Ина интернет магазин аст. Аптека ру. Агар шумоям доруҳоро заказ карданӣ бошед, аз 1000 рубл зиёд заказ кунед, бениҳоят арзон меғалтад доруҳош. Нисбати аптекаҳое ки мисоли ҳастанд. Аз ҳамин сабаб мо бисёри вақт агар доруҳое бисёр бошад, хали қиматҳо доруҳои қимате ки ҳастанд, аптека руба заказ мекунем. Ина заказомо омад. Хай ҳозир мекушоям, нишон метиҳам. Ина истифода бурдем, бениҳоят ёрдам кард. Ҳозир бо гирифтем барои тамирлана. Хай камтар ҳастай ҳолиам дарунаш сахт мешавад. Боз насиб бошад ду порошоки метиемша бо насиб бошад. На ҳамин инаш бошад барои раствор для приём внутра гуфтагӣ. Барои ҳамон ки мисол желудкаш мисол инқадар нағз кор намекунаду кислотая нағз ҷудо намекунад, ҳазм карданаш қиин. Ина гуфтагӣ ки як моҳ мехӯрад, як сол баъд ду бор аз ҳамин бояд мисол диҳем ки инамон ваяш нағз кор кунад. Ина инҷаш бо инам барои ҳамон касалиҳои худаш мультипребиотик барои онҳое ки мисол нағз кор намекунад. Хай ҳоли бо аллерголог ба мерем, боз ваё фикри худшон менависанд, чӣ мегӯянд. Нам хали ҳозираш байни ҳамин доруҳоя. Ина 30 дона барои як моҳ, 10 дона ё 20 дона. Инаш миллилитр капли. Инаш бошад порошок. Хай чӣ мегӯяд зинда бошад ако дору. Не ки ина ҳамин дору бениҳоят ёрдам кард, мисол барои даруни сахташ. Не ки бедору боз ҳамон ранги пешинае. Духтаро хариди бачаҳо ҳеҷ тамом намешавад. Ин барои кресло гирифтем, креслои бачаҳо. Вайлдберрис заказ кардем. Инош ҳам аз Вайлдберрис, бақалан Вайлдберрис. Наминҷа на матраснико гирифтем. Барои чӣ мегӯяд матраса гирифтем. Бояд барои кӯдакҳо бошад ки матрасҳо мисол безеб нашаванд. Хай мезакиам кардан. Мисол хай кӯдакан ба ҳар ҳоле ки дарунаш мисол матрас безеб нашуда амхали истад бояд. Ина мо барои амхали гирифтем ки як бор бинем ко ина кӯдакҳо як бор кушоданд. Намхали қати ваяш буд. Дамхали коғаз ба печондагӣ нишана кушоданд. Вайша кушодиям. Ина дута гирифтем барои ин ки дута ҳозир амина мекушом. Баъд нишон метиҳам ки чӣ хели бошад. Кушодам. Рости гапа занам агар кати материалаш нағз намиҷа шамо дар вай дидем. Мисоли дар Икеа дидем, магазинаш маъқул нашуд. Инҷаш резинкагин буд.
ин резинкане материал будааст сахт ҳам хеле нағз резинкакати инашам мисолига махрови мисол оба меҷабад хай истифода мебарем оли маълум нест лекин ҳозираш ҳам хеле барои дидан мисол ваяш нағз материалаш нағз рӯшам хеле камтар махровию тагаш нам хеле мулоимак чӣ мегӯяд салафани бошад хаям хеле ки мисол намегузарад мисол нами матрасба хай надута на матрасникашам гирифтем бачаоя вай мондаги ки чихол кунам барои матрасошон баъд ина арӯи матрас мекашам ки чунки ёли матраса нишон метиҳам ки болош сафед инам хеле барои он ки чирк нашавад аввал рӯш ба рӯи каш мекунам баъд аз ин инам хеле на матрасникое мекунам хеле вай шаволи карда шавам боз нишон метиҳам ки кадом материал кати вай кардам чӣ мегӯяд рӯи матрасба рӯи каш кардам дӯстони азиз ҳаво бениҳоят чанд рӯза гарм буд ҳозир анаку чӣ мегӯяд ҳамқа борон задош ки на берун мо дача рафтанем як рӯз омадем мисол барои ме харитомора гирем баъд равем ки ҳамқа борони сахт имрӯз рӯзи чӣ мегӯяд истироҳатӣ чанд рӯза ҳаво гарм буд ҳолиам не ки ҳаво гарм инам обад дурӯз се рӯз бозам хеле борон яке мезанад баъд бо хай мемонад бо офтобаки гарм матрасники гирифтагимам материалаш мулоими аҷоиб намхали ина матрасник мегӯям ин барои мошина барои кресло гирифтем ха одди там намедонам чанд пул ба гирифтан 300 рубл ё 500 рубл ба барои ин ки ваяш ганда шудагӣ буд дига хелеша наёфтем инам хелиша ёфтем хай барои рафтан мешавад ҷои шишташ мулоим бошад асосан шуд гирифтем инашам ха ҳозираш ба чӣ мегӯяд камбудиҳои кӯдакҳоро мисол гирифтем аку ҷобаҷошон кунем тамом ку болои матрас мисол сафеду на хеле ёнаш мисоли ранги коричневи инаш кати мебардорӣ ам хай сафед буданаш баку магарам ки иноя рӯш ба кашам инаку кашида шудам боз нишон метиҳам ина тагаш мисол хай ранги сери на матрасникоша кардем вале боз 3-4 рӯз ба бояд рост шавад гуфтаги баъд хоб рафтам ина матрасоям мондем ин бояд аку рост шавад ина болош на матрасникошам кашидем рост карда хай шудем ина оливаку болош ба боз простин подидяльник ва ё шоли медӯзам ҳоли тайёр не хай худам оли қишлоқ ба ина овардем ҷобаҷо кардем мерем баъд насиб кай вақте тайёр шуд оварда бо рӯшба мекашам хай насибаку хай насибак он вақту соат бошад боз нишон метиҳам бачаҳои ҷогашонам инҷа будкачао мо фақат амҷа мебиём харид мекунем инҷа қирғизо ҳастян лекин нархошон арзон инам тараф ба як холаи дигари ҳастан телефон инамҷа ва ё ба қиматтар инҷа ба арзонтар ҳама амҷа мегирад ина очураташам бисёр ҳама амҷа мехарам чӣ қодам бисёр пешаш нархшам арзон ҳама чи ҳаст фотимахонро машина кашидиян фатимгул мош парида бурафтааст ина бо даст даҳанада мазза ҷамакаш биёдагар кати мебуравем ина фотимахон ба ман гул сохтам худам давраҳои ҷавони моя ёдоварӣ кара пеш вақтам хеле бисёр месохтем чӣ мегӯяд исфаранда шита лаби ҷойчаба шишта мисол ҷамъ шуда духтаро пеш вақтам хел мекардем ёдам ба омад яке ина инҷая дидам бинед чиха бисёр буромадагӣ гуфтам хай якта фотимахон ба созам ки сохтам калаш ба часпондам хай гуфтам иқа видео кунам ин давраҳоям фатимка ина духтари акош бом гуфт ки принсесса гуфта фатимочка ма меғалти духтарам ина хушрӯ кара хай яко мехай одди кара сохтанде хеле чӣ мегӯяд ки вақти бисёр фотимахон дига намедонад
نه گلبازی کار برن خیلی گلای چینده میگردد اگر ود به فاتیمکا ما فاتیمочка میغلطد این دخترچه نه بالا بنروید دخترم میغلطید هم خیلی اینا میگردن که اینا بلندی به کم کم یاد گیتوسیان بر اومدن میغلطید да можно тебе тоже сейчас подожди не сильно София издалека не так сейчас начинает опять он уже начинает не надо издалека стреляй نه بوشکچه ببینید تا عجایبات عالمیان بوشکچه کتی مثال وای میکنه اینا دستش Тамирка, покажи свой пистолетик. اینا خالی میاندازد آبکتی بوشکچهش پیشتش با وقتش با نبودم اون چیزا اینشا این کلامش میتون اینشا اینا پیشم بوشکاش نشان داداست با اینا یخکر مرداس این های با می آبازک دیه من صورتش گیرم با اینه اولش میتون آخه مرداس یخکره اینا Водички, шагони. اینجا میتون اینجا да Не заболеешь, София? не окей گفتم یک ماشین تازه کنیم که نمیخواد چیرک شدگی بسیار نه ببینین امروز مغازین رفته بودم برای تازه کردن این ماشین گرفتم گفتم یک تا خودم ماشین تازه کنم که کنی تازه کنم چه خیلی میشه همه جاشم خیلی چیرکی بیزیب اینا اینجاش با کریسلو فقط میموندی مثال детский کریسلو تاگاش مثال تاینه حاضرکو باید تازه کنیم اینو بالاش هم تازه کرده میشه خیلی بالاش تاینه حاضرش با اینم خیلی تازه میکنم این فاطمه خان یاردم چی میشن اینجا با بچه ها اینجا با بازی برو استمیر خودم تازه کنم چی مردکای تازه کنی هاشان نشد اینجا هاش هم وای بدست شیرک بدست نکن نه اینجا همه شا بشکان میرسن اینجا سالون ماشین خودم تازه کنم من چی اینش من گرفتم ناف خریدم اینجا خانه با بوده است این بالاش با خدا شوتکایم داشته خیلی خیلی کاش بود من نگرفتم خیلی نگرفتگیم نقص شد اینجا با این غلطی دوست بیچاره اینجا با من گرفتم بیوهشه اینجا من گوبکا گرفتم برای تازه کردنش هم خیلی از پینه میزنم بعد تازه بسم الله الرحمن الرحیم گفته کار سر کنیم اوه تمام شد با فکرم این خیلی گم شده است من خیال کردم که می ایستاد که نه سفیداش پینش گم شده است نه خیلی همشه آزه میزنم بعد تازه میکنم این دویمشه باش نکی بینیوه بلند بدست فو نه خیلی کاره این سو گفت کسی تازه میکنیم خیلی همه توشم خیلی تازه میکنم اینجا پیلیسوس کرداشیم یا بوره بعدش کفته شدم نه تازه کار شدم نکی پانچه نشوشتم در نشوشته شدم اما خیلی همشه خیلی تازه خوشرای شد نکین جاش یک شوشته برامدم ولی بارون باریده است بیگانی شدگی این پایینش خیلی مردکا خودشان شوشته تازه میکنن در نشه همشه یا بار پلیساس رو برامدم خیلی تمام کار امروز گویم هم میشه این تا خوش شدنش که میسته